салом дӯстони азиз, барои шумо пешниҳод менамоям як навор десерти дар стакан. маҳсулоти лозимам: од, какао, шакар, разлих ритил, тухм, шир, равғани маска, ванилин. ҳамаашро якҷоя мекунем, лад мезанем. камтар уксус ҳамроҳ мекунем, боз каме дигар лад мезанем. хамири тайёршударо дар қолаб мерезем. бисквити мо дар муддати 40 минут тайёр мешавад. мемонем ки хунук шавад. то хунук шуданаш шоколади обшударо бо сливки якҷоя мекунем. барои крем ба мо даркор аст. барои крем творожный сир бо сливкаро якҷоя карда лад мезанем.